омӯхтани таърих танҳо ба хотири донистани гузашта нест, балки он дурнамоест ки роҳи ояндаи миллат ва пешомадҳои давлатро равшан мекунад. эмомалӣ раҳмон. кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон саросар аз ҷойҳои таърихӣ, мазорҳои қадима иборат буда, дорои катибаҳои зиёд мебошад. аз ҳама бештар ҷойҳои таърихӣ ва муқаддасотро метавон дар ноҳияи Ишкашими вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дучор омад. яке аз муқаддасоти ин макон қалъаи Ямчун ва Қаҳқаҳа мебошад, ки ҳар ду низ шомили ёдгориҳои ЮНЕСКО буда ва мо имрӯз дар барномаи худ маҳз атрофи ҳамин ду қалъа сухан хоҳем кард. қалъаи Ямчун таърихаш ба даврони сулолаи кушониён рафта мерасад. ана ҳамин ҷо яке аз марказҳои маъмурии сулолаи кушониён будааст ва гурӯҳи эҷодии мо тасмим дорад ки куллан дар бораи ин ёдгории бебаҳо баҳри шумо иттилоъ дода бошад. дар охири ҳазорсолаҳои якуми то милод бо сабаби ҷанг аз тарафи ҳамсоякишварҳо ҳамчунин бо мақсади назорати ҳаракати одамону молумулк аз тарафи Памир ба сӯи Бохтар, Ҳинд ва Хуросон сохтумони ин қалъаҳо оғоз ёфта буданд. яке аз онҳо ин қалъаи Ямчун, ҳамчун бо номи Кофирқалъа маълум аст, дар асрҳои сеи пеш аз милод дар болои теппа назди дарёи Ямчун сохта шуда буд. шакли секунҷаи қалъа аз баландӣ хеле назаррас аст, ки иборат аз се қисм мебошад. такягоҳи якум иборат аз қалъа ва артишхона аст. онҳо бо девори баланде ки ғафсияш то 1.5 метр будааст сохта шудаанд. дутои дигар такягоҳҳо барои масъалаҳои ҷангӣ махсус гардонида шуда буд. гирдогирди девори ин ҷой иборат аз 36 қалъа буданд ки ниҳоят дар он замон устувор ба шумор мерафтанд. дарозии деворҳои қалъа 950 метр ва паҳноияшон то 400 метр буд. деворҳои қалъа дуқабата буда хело мураккаб мебошанд ва дар сохтумони он устоҳои болаюқат ҷалб шудаанд. қисмати берунии девори қалъа то 2 метр ғафсӣ дошта аз тахтасангҳо бо олудаи хоки қумшакл сохта шудаанд. қисмати дарунии деворҳои қалъа ҳам сангин аст, вале иборат аз сангҳои хурдшакл мебошад. бинандагони азиз, қалъаи Ямчун дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони ҷумҳурии Тоҷикистон ягона қалъае мебошад ки дар намунаи асл то ба замони мо омада расидааст. ин қалъаи бузургу зебо воқеан ҳам имрӯз диққати ҳазорон сайёҳонро ба худ ҷалб месозад ва онҳо дурӯи роҳро нигаҳ накардаву мебиёянд то аз ин зебоиҳо дидан карда бошанд. ва ривоят мекунанд ки побарҷо мондани қалъаи Ямчун то замони мо он будааст ки бинокорони қалъаи Ямчун, он меъмороне ки ин қалъаро бунёд намудаанд, гиле ки тайёр карда мешуд барои сохтумони қалъаи Ямчун обашро аз шири чорвои майда, алал хусус аз гӯспанд тайёр мекарданд ва шояд ин боис гардид ки қалъаи Ямчун бо чунин зебогиаш то ба замони мо омада расад. воқеан ҳамин ифтихори бебаҳои мардуми тоҷик аст ки чунин як ёдгории таърихиеро дорад ва ҳамарӯза ҳазорон сайёҳро ба сӯи худ ҷалб месозад. қалъа ҳамин хел сохта шуда буд ки барои ҷанговарон аз боло ва аз даруни девори сутуншакли қалъа паронидан мувофиқ бошад. чунин қалъаи кӯҳан шаҳодати тамаддуни қадими мардуми тоҷикзаминро инъикос менамояд. ба таъкиди таърихшиносон ин қалъа муҳорибаҳои зидди Искандар, арабҳо, муғулҳо
ва ҳатто рӯзҳоро дидааст. дӯстони азиз, ҳоло ман дар қисмати дидбонгоҳии қалаи Ямчун қарор дорам ки ҳамин гуна дидбонгоҳҳо боз дар 34 ё 35 ҷои қалаи Ямчун ҷой дорад ва ин қалаҳо ҳатман ки муриҳои худро доранд ки аз он муриҳо истода нигаҳбонҳо назорат мекарданд ва бехатарии қалаи Ямчунро таъмин мекарданд. ва чизи аз ҳама ҷолибаш он аст ки бевосита шоҳроҳи бузурги Абрешим тариқи ҳамин қалъаи Ямчун, яъне ба наздикии ҳамин мегузаштааст. ва пушти сари ман шумо назора мекунед кӯҳҳои баланди Индукушро ки то Покистону Ҳиндустон бурда мерасонад ва ин далели бебаҳси он аст ки маҳз дар давронҳои пеш дар замони гулгушуфоии қалаи Ямчун тоҷирон аз ин ҷо молу колои худро то ба Ҳиндустон тариқи ана ҳамин ағва бурда мерасонидаанд. моҳияти асосии силсила қалаои вахонро қисми зиёди олимон ба он хулоса омаданд ки якум дар мадди аввал барои ҳифзи роҳи бузурги Абрешим ки аз тарафи Чин ба тарафи шарқро пайваст мекард ва дуюм моҳияти вай барои нигоҳ доштани сарҳадҳои шарқии он олимоне ки давлатҳое ки аз ҷумла давлатҳое ки зиёдтар таассуб доранд ба давлати қушониён ва баъди вай ҳайтолиён ки ҳардушанд давлатҳои ориёӣ буданд. боз мақсад аз интихоб шудани аз ҷумла ҳамин қалъа ва яке аз қалъаҳои калонтарин мақсадаш ки аз ҷиҳати стратегӣ хеле қулай ва қалъа дар ҷое гирифта шудааст ки дастрас ба ин қалъа кардан хеле душвор буд. дуюм мумкин ки аз ҷиҳати табиӣ бой будани водии ҳамин дараи Ямчун, якум ки вай дорои чашмаи хеле сероби чашмаи биби Фотимаи Заҳро ва гарм, чашмаи гарму сероби Фотима. дуюм ки водӣ дар худ коркарди тилло, коркарди перит ва коркарди дигари маъданро ҳам дошт. мумкин аст ки сабаби дигари интихоб шудани ин мавқеъ дар ин бошад. ва ниҳоятан қисми зиёди олимон ба он хулоса боз омаданд ки мумкин аст ки қалъа аз инам қадимтар таърихро доро аст ва қалъа умуман то ба имрӯз бо вуҷуди оне ки агар мо минимум зиёда аз 24 аср пеш сохтани буданаш дар Осиёи Миёна аз ҷиҳати устуворияш ба худ амто надорад, истодагарӣ кардааст. сабабҳои истодагарӣ кардани қалъа ҳам албатта аз ҷойҳои мумкин истиқоматӣ дур будани вай ва хеле боз ана чӣ хеле ки мебинем хеле мустаҳкам будани вай. ана ҳатто ривоятҳо мераванд ки дар сохтани қалъа сангҳоро аз 50 километр дур сиҳапуштан он қалъа аз тарафи барости деҳаи Намадгут овардаанд, занҷир истода овардаанд. ва боз дар бораи устувор будани фарз кардам он хиштиҳои вай мумкин аст гап меравад ки хишти инро ам гилу бо шири гӯспанд омехта карда лой карда девор карданд. мумкин аст ки то кадом дараҷа исботи ва мумкин аст истодагарӣ устувор будани вайам ба инон вобаста бошад. аслан тамоми ёдгориҳои меъмориву таърихии ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон аз санг аст. ҳамаи он қалъаҳое ки ҳаст аз санг аст ва қисмати зиёди қалъаи Ямчун низ аз санг аст, вале як вижагии худро дорад қалъаи Ямчун. он вижагӣ он аст ки дар он аз хок низ ғиштҳо омода карда шудааст ва он дидбонгоҳе ки шумо назора карда истодаед қисмати боло аз ҳама болои онро ғиштҳои лоин ташкил медиҳад ва ин дар шароите кӯҳистон ки ҳамагӣ санг асту хок ҳамчин аст бисёр шигифтангез аст. бале олими англӣ Стейн қайд мекунад ки ин қалъа оби зеризаминӣ доштааст
куҷое ки ҳастанд, лекин чандин кофткова ба хай чӣ нашуду, ба ҳар ҳоле гӯё ки обро дастрас мекардан, ҳамин ҷо даруни чоҳ қате мерафтанд. Баъдтар гап омад ки дар даруни чоҳ на ин ки фақат чоҳ барои обкашӣ, ҳам обкашӣ будасту бехатарӣ, ва ҳам ин ҷо тамоми ҳамун ки баъдтар хеле гапҳо ривоятҳо омаданд ки ҳамун ҷо тамоми чизҳо сарвати ҳамино пинҳон карданд. лекин то ба имрӯз ба мо ягон чиз дастрас неистоид ба ҳамун роҳи зеризаминии вай. Лекин гапҳо зиёд мераванд дар бораи ки қалъа дар худ роҳи зеризаминӣ доштааст ва то ба имрӯз ин қалъа ин роҳи зеризаминӣ хеле дастрас нашудааст. Мумкин аст хеле қадим аст, то хитоиҳо аввал дар бораи ин кофткова гузаронданд, баъди вай англисҳо омаданд кофткова, баъди вай бародарони рус давраи шӯравӣ, ва то ба имрӯз мумкин аст ки қисмати зиёди агар бозёфтҳои инҳо дар осорхонаҳои Англия мо тахмин мекунем ва дар осорхонаи Эрмитражи мумкин Ленинград, Санкт-Петербург ва дар Тошканд мумкин аст ки дастрас шаванд. имрӯз дар замони соҳибистиқлолии ватанамон имконият фароҳам оварда шуд ки то назди қалъаи Ямчун роҳи ҳамвори автомобилгард сохта шавад. ин барои ҷаҳонгардон ва дӯстдорони таърих ки хоҳони дидор аз ин қалъаи бебаҳоро доранд осон мегардонад. ҳамин буда ки мо ин ҷо сайёҳони зиёдеро вохӯрдем. онҳо бо як ҳайрату тааҷҷуб аз ин макони як замонҳо ободи гузаштаи тоҷикон дидан менамуданд. ман хушҳолам ки ба Бадахшони Таҷикистон омадам. боду ҳавои хуб, мардуми меҳмоннавоз, ҳамааш олӣ аст. барои ман бисёртар обҳои ин ҷо писанд омад. ин ҳоло оғози сафари мо ба Бадахшон аст ва умед дорам то Мурғоб рафта мерасем. таваҷҷӯҳи сайёҳон то ба дараҷаи зиёд аст ки албатта аз ҳама пеш барои оне ки хеле қадиму хеле устувор будани поядор будани қалъаҳо сайёҳони зиёдеро ба онҳо зиёдам дар кофтков аст. мо мебинем ки ҳар дафъае ки мебинем онҳо зур зада ҳатман ба қалъая мо ҳатман мегӯянд ки дида мебароем. бо шарофати истиқомат албатта умуман аз қалъаи Ямчун даракҳо васеътар шуданд, то ба ин давра дар ин бора набуд. шояд яке аз сабабҳои вижаи бунёд ёфтани қалъаи Ямчун дар ин мавзеъ ана ин ҷӯйҳои пур аз оби зулол низ бо номи Ямчун ва Вичкуд бошад. ба андешаи мардуми деҳоти назди қалъа ин ду ҷӯйи оби мусаффо аз замони ободии қалъаи Ямчун то ба имрӯз як сатҳ доштааст ва ҳеҷ вақт зиёду кам намешудааст. оби нуқрафомаш воқеан бебаҳост. ин буд маълумоти атрофи бебаҳотарин ёдгории ноҳияи Ишкашим бо номи қалъаи Ямчун. акнун мо роҳ пеш мегирем ба сӯи қадимтарин ёдгории дигари ин ноҳия бо номи истеҳком ё қалъаи Қаҳқаҳа. ана ин деворҳо қисмати берунии қалъаи Қаҳқаҳа мебошад ки мо ҳоло ба он ворид хоҳем шуд. қалъаи Қаҳқаҳа марбут ба водии Вахони қадим аст ки дар асри 3 пеш аз мелод сохта шудааст
ва он шомили ёдгориҳои ЮНЕСКО мебошад. тахмин мезананд ки онро дар замони сулолаи шоҳони кушронӣ сохтаанд. аз ин ҷо шоҳрои абришим ки ҳиндустон ва чинро ба ҳам мепайваст гузар менамуд. дар асри 3 пеш аз мелод ҳаракати кӯчманчиёни тибетӣ ва нерӯҳои ҳарбии чин ба марзҳои давлати кушонӣ меафзояд. ҳокимон барои ҳифзи марзи давлати кушон дар роҳи вахон назди соҳили ому ва ё дарёи панҷ як силсила истеҳкомҳоро сохтанд ки ҳоло 3 адади он боқӣ мондааст. мо дар болотари барнома гуфтем ки қалъаи Ямчун бо қалъаи Қаҳқаҳа бисёр тафовут дорад, вале вижагии дигари ин ҳарду қалъаи бузурги ҳудуди ноҳияи Ишкашим дар он аст ки дар қалъаи Ямчун дар баробари оне ки ҳамчун қалъаи назоратӣ ва мудофиавӣ буд, ҳамзамон маркази маъмурии шоҳигарии кушониён арзёбӣ мегардид, вале қалъаи Қаҳқаҳа бошад махсусан ба хотири дифои кишвар бунёд гардида буд ва аз ҳамлаи аҷнабиён мулки вахонро наҷот медод. бунёдгарони дижи Қаҳқаҳа онро бо дар назардошти амнияти маконӣ чунин интихоб карданд ки аз манораҳои амниятии ин диж 4 сӯи атроф ба хубӣ дида мешуд. санъати қалъасозӣ дар асри 3 пеш аз мелод ба дараҷаи баланд рушд намуда буд ки омӯзишу таҳқиқоти деворҳои қалъаи Қаҳқаҳа далели бебаҳсӣ он мебошад. сохтумонҳои он давраро то асрҳои 20 мардуми ду соҳили дарёи панҷ барои ниёзҳояшон истифода мебурданд. дар замони шӯравӣ бостоншиносон ба маҳалҳои сарҳадии Тоҷикистону Афғонистон кам таваҷҷӯҳ зоҳир намуда буданд. аз ин рӯ ёдгориҳои таърихии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро кам омӯхтаанд. одина муҳаммад ниёзов аз пирони рӯзгордидаи ноҳияи Ишкашим аст ки атрофи қалъаи Қаҳқаҳа бисьёр маълумотҳои аҷиберо омӯхтаву ба даст овардааст. ӯ як вақтҳо ҳамчунин роҳбалади сайёҳон дар ин дижи қадима низ фаъолият бурдааст, аммо имрӯз аз сабаби пирию камқувватиаш натавонист ҳамроҳи мо ба қалъа барояд, вале андешаҳои хеле ҷолибро аз таърихи ин қалъа нақл намуданд. از طرف چین خطرهای قواهای غربی بود به طرف غرب. برای همین در همین وادی وخان این گونه قلعه‌های سرشمار از دو طرف را ساختند که همه این حرکت‌ها را پیشگیری کنند، خبر دهند و به همین مقصد اینا را ساختند. معنای کلمه قاقه در ادبیات‌های تاریخی قلعه قاقه یعنی قاق هم در درون قاق، یعنی قلعه در درون قلعه. نوز را اگر شما نقد قلعه قاقه را ما بینیم، گرد اطراف وی چی دارد؟ دیوار دارد. باز در درون وی باز قلعه همون چیز مرکزی وی قلعه جایگیر شده است. در بعض ادبیات ها باشد قلعه در بالای بلندی ساخته را قاقه میگن. ҳудуди Бадахшони имрӯза яке аз бозшишгоҳҳои мардумони ориёӣ дониста мешавад. мардуми ориёи нажод бо сабаби сардии ҳаво ин мавзеъҳоро тарк намуда ба минтақаҳои гармтаре ҳиҷрат мекунанд. соҳибони қалъаҳои амсоли Қаҳқаҳа аз пайравони оини маздоӣ буданд ки то асрҳои миёна муқовиматҳои худро дар ин ҷойҳо бо истилогарон идома дода аз онҳо дар таърих сиёҳпӯшон ном бурда мешавад. муқовимати сиёҳпӯшон бо қудратҳое ки мехостанд дини исломро ба ин сарзамин биёранд ба хотири ҳифзи оини қадимаи худ будааст. ин диш 650 метр дарозӣ,
ва 200 метр паҳноӣ дорад. дорои 56 манора ва 3 дарвозаи бузурги даромад будааст. қалаи Қаҳқаҳа ки мо шумо онҷо ҳастем, ин маркази дини ду дин буд, дини зардуштия ва дини ислом. дар вақтҳо боз дини дигар, дини будоӣ паҳн буд. маркази дини будоӣ болотар, аз он тарафи дарё, дар хандуд номҷой. қалаи Қаҳқаҳа мисли қалаи Ямчун бисёр бо ҳам шабеҳанд. фақат тафовути қалаи Ямчун аз Қаҳқаҳа дар он аст ки дар Ямчун бештари ҳудуди қалъаро бо санг сохтаанд ва як қисмати болоии қалъа бо хишти хом сохта шудааст. вале қалаи Қаҳқаҳа бошад, кулаш аз хишти хом аст ва ривоят аст ки ин хишти хом ки аслан дар ҳудуди имрӯзаи Бадахшони Тоҷикистон хок камчин аст, ноёб аст ва хишти Қаҳқаҳа дар ҳудуди имрӯзаи Афғонистон тайёр карда шуда тариқи мардони ҳузар бо таҳамтан дасти ба даст ба қалаи имрӯзаи Қаҳқаҳа оварда шуда ин қалъаро бунёд намудаанд. масолае ки аз вай қалаи Қаҳқаҳа сохта шудааст, пойдевориш аз санг бо гил, давоми вай аз хишти бо корреза аралаш шудагӣ. ҳозирам вайро дидан мумкин аст, дар хиштанид муҳофизат ёфтааст. ана ин хишт дар ин ҷо ба хоки ин ҷо шабоҳат надорад. инро аз тарафи Афғонистон аз дашти Аргӯ мегӯянд, дар дашти Аргӯ рехтанду даст ба даст аз рӯи ривоят 70 000 нафар ҷамъ оварда шуданд барои кашондани расонда овардани ҳамин хиштро даст ба даст додагӣ. чунки он вақтҳо нақлиёти хеле набуд ки хишта